ҷамъоварии сиёҳалаф, чукрӣ ва тамоми гулу гиёҳҳо дар Тоҷикистон акнун бидуни иҷозаи мақомот манъ аст. нафароне ки бидуни иҷозатнома ин алафҳои баҳориро мечинанд, то 500 сомонӣ ҷарима мешаванд. масалан барои ҷамъоварӣ 1 килограмм чукрӣ 1,57 дирҳам. масалан барои ҷамъоварӣ хоч 8,86 тин. ва ҳамин тавр масалан барои ҷамъоварӣ дулона, зелол, зира, татум ва ғайраҳо як меъёрҳои муайяне аст ки ин бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст. аз оғози ҳафтаи равон мақомоти кумитаи ҳифзи муҳити зист дар дидбонгоҳҳои бозрасии давлатии автомобилӣ ва бозорҳо рейд гузаронида афродеро ки бидуни иҷозат рустаниҳоро ҷамъоварӣ кардаанд ошкор ва ҷарима мекунад. дар асоси талаботи кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои риё накардани тартиби ҷамъоварӣ олами наботот барои шахсони воқеӣ аз 3 то 5 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва ба мансабдорҳо, масалан кормандоне ки роҳбарикунандаи хоҷагии ҷангал ҳастанд, аз 10 то 20 ва ба шахсони ҳуқуқӣ аз 50 то 100 нишондиҳандаҳо ҷарима пешбинӣ шудааст. бо фарорасии рӯзҳои баҳорӣ дар кӯчаву бозор рустаниҳои мухталифи кӯҳӣ фурӯхта мешаванд. афроде ки дар бозорҳо рустаниҳои баҳорӣ мефурӯшанд, маъмулан харидафурӯшанд ва маҳсулотро аз дасти дуввум барои тиҷорат мехаранд. бесанади иҷозатдиҳандаи афроди ҷамъоварикунанда ҳаққи дар бозор фурӯхтани рустаниҳои кӯҳиро надоранд. аз рӯбарӯ шудан бо маъмурон метарсанд. ва иҷозатнома аз ҳисоби лесхоз анқадр иҷозатнома дорам, яъни нишон медиҳад ки мо бе иҷозатнома вё чинда оварда наметавонанд ҳамин чиз бора. мисол ин ҳамин ин банчаи ровшакай 2 сум 1,5 сум банчааш. ин ай ровшакай дунаш 2 сум 1,5 сум 1 сум айдатараш ҳамин хелай. сиёҳалаф ҳозир гуфтем ки камтар борундагиш нарх камтар қиматаш дай 3 сум 3,5 сомон ҳозир ин сиёҳалаф. моделам ҳамин хелай ака 3 сум 3,5 сум. ва хай чикри банча қатӣ ҳам ҳастай кило қатӣ нағзош кило қатӣ мефурӯшам банчаш 5 сомона ҳай ина 6 сомона 8 сомона килош 15 сом. ин бечиндаги мо ба табиат зарар намерасонад, барое ки ҳамин срокуш 1 моҳ аст. ҳамин чукрие ки мисол мо мечинем ина ҳамин рӯз айни чинданша 3 рӯзда уже мегузарад, хоқ мешавад, ҳеҷ табиат зарар намерасонад. дар соли 2016 дар Тоҷикистон аз сӯи нозирони хоҷагии ҷангал ва ҷангалбонҳо 2051 санади қонуншиканиҳо дар бахши ҷангалу олами наботот тартиб дода шудааст. бар асоси ин санадҳо 335 000 сомонӣ зарари ба табиат расонида аз афроди қонуншикан ситонида шудааст. барои ҷамъоварии ғайриқонунии рустаниҳои кӯҳӣ 1035 санади маъмурӣ тартиб дода шуда 185 000 сомонӣ ба фоидаи давлат ҷарима ситонида шудааст.